салом ба бинандагони навораҳои мо дар сомонаҳои иҷтимоӣ. Чанд рӯзи ахир мо дар мавриди муноқишаҳои сарҳадӣ чанд навор дар сомонаи ютуб мондем ва хелеҳо аз мо хоҳиш ё талаб карданд ки чунин видеоҳоро бо забони русӣ паҳн кунем, то барои дигарон, яъне ё барои қирғизҳо ё барои мардуме ки забони русиро мефаҳманд фаҳмо бошад. чаро мо бо забони русӣ чунин маводҳоро пахш намекунем? Мутаассифона айни ҳол он навораҳое ки мо бо забони тоҷикӣ мекунем ба якдигаримон хуш намеояд. хуб ҳамон гуное ки чанд рӯз пештар агентии иттилоотии ховар як мавод пахш кард ва ин ҳам дар бораи ҳодисаҳои сарҳадӣ вақте суол шуд ки чаро телевизионҳои давлатӣ инро пахш намекунанд. дар пайи он ду хабарнигор ё ду рӯзноманигори ховар як мавод пахш карданд ва дар як иқтибосро аз ин мавод мехонам ки навиштанд: агар мантиқан андешем, воқеан васоити ахбори оммаи давлатӣ барои инъикос ва паҳн намудани сиёсати давлат мавқеи расмии мақомот таъсис ёфтаанд ва ҳама васоити ахбори омма бидуни истисно бояд аз ҳар гуна маводҳои иғвогаронаи даъват ба ҷанг, барангехтани кинаву адовати миллӣ, маҳаллӣ, забонӣ ки ба шуъури инсон ва муносибатҳои байни миллатҳо таъсир мерасонанд, худдорӣ намоянд. хуб, яъне бародарони мо аз ховар ба он боваранд ки рӯзноманигороне ки дар шабу рӯзҳои аввали ин муноқишаҳо дар зери тир гузоришҳо омода карданд ва баъдан ҳатто баъди як ҳафтае ки ман хуб бо далери эмомалӣ ва абдулло ғурбатӣ аз ҳамин минтақаҳое ки хонаҳои тоҷикон оташ зада шуда буд гузориш мекардем, вазъият, яъне агар бигӯем вазъият хуб набуд ё вазъият муташанниж буд ки як навори кӯтоҳ айни ҳол мемонам ки мардум намегузоштанд ки мо ба ҳамун маҳаллаҳои асосӣ биравем. Пиёдан рав намемонад? Не, пиёда то проблема не. Ҳозир ду риск мекунем, Абдулло. Аввали ки як бор тариф поён мефурем, бебинем ки моро чӣ қабул мекунам. Тир холӣ намекунад ба фикратон. Акун инаш худо медонад. Худо медонад. Инаш мавади. Ҳоли ҳозир орган ҳаст. Мо досем. дар ҷои дигар ин мақола нисбати чунин навиштаҳо ё навораҳое ки дигар рӯзноманигорон карданд чунин мегӯянд: ин ба маҷрои гузоришҳои тахайюлии дигар хабарнигорони хориҷӣ дар бораи таҷовузи Русия ба Украина монанд аст ки ҳеҷ гоҳ рух надодааст ва ба эҳтимоли зиёд ҳеҷ гоҳ нахоҳад дод. яъне ине ки қирғиз ҳамасола ба хоки моро ғасб мекунанд, ҳамватанони моро қатл мекунанд, хонаҳои тоҷиконро оташ мезананд, ба андешаи ин бузургон, яъне мо тахайюл кардем, яъне мо фикр кардем. ин чизҳо вуҷуд надоранд. мо ин аз фикри худмон навиштем ва аз фикри худмон гуфтем. мутаассифона. чизи дигаре ки дар ин матлаб боиси баҳс буд, ин гузоштани риш ё нагузоштани риш ё хуб намоиш додани ришдорон аз тариқи телевизионҳои давлатӣ буд. хуб ман дар ин ҷо ба як ҷумлаи ховар фақат розӣ мешавам ки навиштанд: тасаввур кунед имрӯз одамон технологияҳои пешрафта ихтироъ менамоянд, ба кайҳон парвоз мекунанд ва мо то ҳол дар бораи риш гузоштан ё нагузоштан бо шиддат баҳс мекунем. хуб, воқеан риш доштан ё надоштан ё гузоштан бояд ин як хоҳишҳои ҳар шахс бошад ва касе риш мегузорад мо бояд кордор набошем ва касе ришам намегузорад бояд кордор набошем ва инҳо бояд баҳсҳое набошанд ки расонаҳо аслан биёянд дар ин маврид баҳс кунанд. хуб, касе мехоҳад риш мемонад, риш мемонад, касе хуб намехоҳад намемонад, вале диққати мардумро ба ин баҳсҳои кӯчак ҷалб кардан фикр мекунам на ба фоидаи миллат аст, на ба фоидаи пешравии миллат аст. вале дар ин ҷо то ҷои ба ришдорон, агар давоми мақоларо хонем, ба андешаи ман ин таҳқири ришдорон ва таҳқири тамоми бузургони мо аст. хуб, дар ин мақола омадааст масалан ҳамаи табибон ва пажӯҳишгарон изҳор доштанд ки дар риш назар ба ҳоҷатхонаҳои ҷамъиятӣ микробҳо ва бактерияҳо бештар боқӣ мемонанд. хуб, шумо як бор тасаввур кунед ҳамин қисми мақоларо хуб бигиренду тамоми ин бузургони мон аз исмоили сомонӣ сар карда то рӯдакӣ ва ҳатто то Садриддин Айнӣ, ҳатто падарони хуб
падарони мову шумо, бобоҳои мову шуморо агар чеҳрашонро пеши рӯ биёрем ки оё воқеан шумо қабул доред ки хуб як чунин таҳқир дар ҳаққи ин бузургон, дар ҳаққи гузаштагони мо сурат бигирад. Барои чӣ ин масъала масалан масъалаи баҳсӣ нест, вале ман ин мавзӯъро айни ҳол гуфтам, чун падари раҳматии ман риш дошт ва ришашро бо шампун мешӯд. ва ҳар касе ки вақте ки ҳар нафаре ки як ришдорро таҳқир мекунад ки дар риши ӯ микробҳо аз як ҳоҷатхонаи ҷамъиятӣ бештар аст, барои мане ки падарам, бобои ман, падарону бобоҳои шумо бовар дорам риш доранд, сахт мерасад. биёед бародарони гиромӣ аз ин чизҳо дигар баҳс накунем ва аҳамиятшон надиҳем. як бор ду бор аҳамият надиҳем. хуб ин баҳсҳо иншоалло ки ба поён мерасанд ва хомӯш мешаванд. агар воқеан ин ду рӯзноманигор ё ин расона бовар доранд ки дар риши тамоми боз мегӯм бузургони ин миллат, падарони худшон, бобоҳои худшон, хуб агар микробҳое ҳаст ки аз ҳоҷатхонаҳои ҷамъиятиам бадтаранд, пас ҳаволаи онҳоро ба худо мекунем. хуб аз тамоми бародарон хоҳиш мекунем дар ин мавзӯъ дигар баҳс накунем ва биёед аз якдигар вақте ки худтон дар ин бора мавзӯе наменависед, худтон дар ин бора пайгирӣ намекунед, навор намекунед, дигарон онҳоеро ки мехоҳанд хуб ғосиб будани қирғиз, тоҷиккуш будани қирғизро, хуб хонасӯз будани қирғизро нишон диҳанд, аз онҳо иғвогаро насозед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбонатон.